Ҳуҷҷати шаръӣ надоранд. Лекин дар Ҷомеи Термизӣ омадааст, ки Оишаи модармон ай ҷогаи хобш нақл кардагӣ. Гуфтааст, то замоне ки мо бо паямбар ҳамхоба мешидем, на вай аз мана медид, на ман аз вая медидам. Ин Имом Термизӣ дар китоби Суннани худш овардагӣ. Хуб, муомилаи Оиша бо паямбармон. Лекин фуқаҳои мо, ҳамин мазҳаби ҳанафӣ, иҷозат доданд, ки зан агар бо дасташ аз марда мисоз кунад, мардак бо дасташ ай зана мисоз кунад, хоб, ё ин ки, мисол, мардак аз, бигем, пеши бари занак буса кунад, ино ҳечи боке надорад. Дорухонаи Шифофармо доруҳои табииро ба шумо пешниҳод мекунад. Самюн Ван барои шахсоне, ки хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. М плюс Эпимедиум барои боқувват шудан, хуб кардани гардиши хун, барои тӯлонӣ кардани ҳамхобагӣ. Мас Пигменто барои касалиҳои псориаз ва сафедшавии пӯст. Биндокс барои резонидани кирмҳои меъда ва рӯда. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар. Крем Френк барои дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ. Масла Хилбы барои резонидани сангҳои гурда ва табобати он. Фатзорб барои кам кардани вазни зиёдатӣ. Ассалому алайкум, дӯстони азиз! Оё шумо барои гузаштан аз сарҳад душворӣ мекашед? Муҳлати ҳуҷҷатҳоятон ба охир расидааст? Пас ман барои шумо хизматрасонии ширкати Нурмуҳаммадро пешниҳод мекунам. Бо мошинҳои наву замонавӣ, бо бовариву эътимоди комил, тавассути ронандагони марду зан шуморо аз манзили истиқоматиятон то хати сарҳад бурда, барои убури марз мусоидат менамоянд. Ёдовар мешавем, ки агар шумо аз номи шабакаи Ҳоҷи Мирзо муроҷиат намоед, бароятон тахфиф ироа карда мешавад. Рақамҳо барои тамос: +7 926 319 59 61. Ман зур меяд, наметавонам чӣ хеле бифаҳмонам, зеро ки ин суханҳо суханҳое ҳастанд, бародар азиз, ки фардо инҳоро гӯш мекунанд, ягон хайре намеядад дар ростои ман шахсан. Лекин ман муқобили ҳамон тарзи хонадориҳое ҳастам, ки имрӯз барои мардум далелу ҳуҷҷат мекунанд. Бародарои азиз, ҳамин Шайхсадӣ як шеъри зебо дорад, мегӯяд: «Таярони мурғ дидӣ?» Мега, вақте мурға дар осмон мебинӣ, паридесай, лаззат мебарӣ, ки ман ҳамтари парида битонам. Таярони мурғ дидӣ, ту зи пойбанди шаҳват ба дарой, то бубинӣ таярони одамият. Ту ҳамин бандаи шаҳватат наша, ранги ҳамон парранда там парвоз мекунӣ. Лекин имрӯз мо ҳамин шаҳватшаронимона аз ҳама боло медонем. Чанд одамо, ба Худо қасам, занако занг мезананд ба оби дида: «Бобои ҳоҷӣ, шавҳар мега, ки агар ҳамин корра намекунӣ, дуот наметавонам. Ман чӣ кор кунам?» Бинеда, ака, ҳамин нахоҳ ҳамин дуои зебои нозанин ба ҳамун чиза сабили сарат мона, то дар даҳани ҳамун занак намемондаш дуошта. Эй, гумша хитам, дуотам ба ман бошам, ҳам тари мегум. И чӣ дуо будааст, ки ту биги ҳамин корра бикӯ, ман тура дуот метавонам? Бародари азиз ва гиромӣ, тамоман, ба Худо, дар ҳамин одами ақли солим доштагӣ ҳамин чиз мувофиқ намеяд. Баъд табиати одами солимам ҳамин чиза бардошт карда наметавонад, агар табиатат солим бошад. Яке агар табиати солим набошад, о, ҳамин даҳанта ҳар ҷода задан мегирӣ. Барои ҳамин мо ин чиза, бародари азиз, ҷонибдор нестем ҳеҷ кадом там дар он, барои ки ягон далели шаръӣ дар ҳамин вуҷуд надорад. Ай паямбар, асҳоби паямбар, аз тобиин ҳамин чиз сурат гирифта бошад, нест. Секрет, ҳазрат? Секрет кор, ҳазрат. Хай, секрет ки ҳамун ҷогаи хобше, мо ура мақсад. Бародарои азизе, ки Қуръонро хонда наметавонем бо забони арабӣ, ина бо тарҷумаи тоҷикӣ ва ҳамчунин бо ҳарфҳои кирилликӣ тарзи хондани Қуръон. Ина: Бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим. Ба номи Худованди бахшандаю меҳрубон. Ҳам забони арабӣ қатъи нависаге, ҳам бо забони кириллики тарзи хонданаш, ҳам тарҷумаш ҳаста. Инна аътайнакал кавсар фасалли лираббика ванҳар. Ина якум оят. Ба дурустӣ ки мо туро кавсар ато кардем. Якум оят. Инна аътайнакал кавсар. Ҳар як ояте ки мехоне, тарҷумаш ҳаст. Ҳам ба забони арабӣ нависаге, ҳам ба забони кирилликӣ нависаге, ҳам тарҷумаш бо забони тоҷикӣ ҳаст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ассалому алайкум номои азиз. Агар занҳо мӯи сарашонро тарошанд ё мисоли мардҳо кам кунанд, оё дар ислом дуруст аст ё на? Ҳаром аст бародари азиз. Касе ки агар мӯи сари зана, яъне кам кардан ё тарошидан мисли мард, ин мушобаҳаи ба мардҳо мешавад. Вақте мушобаҳаи ба мардҳо шуд, яъне вақте ки худша монанди мардҳо кард, ҳабиби худо дар ҳадис сароҳатан ҳаром гуфтааст ва лаънат гуфтааст он занҳоеро ки худашона ба мардҳо монанд мекунанд ё мардҳое ки худшона ба занҳо монанд мекунанд. Вале имрӯз шумо дунёи ғарб ба тамошо кунед, мардҳо худшона ба занҳо монанд мекунанд ё занҳо худшона ба мардҳо монанд. Имрӯз ки дар ҷомеаҳои мо ва шумо ҳам шудааст, аллакай занҳои мо ва шумо либосҳои мардҳоро мепӯшанд. Инам мушобаҳаи ба мардҳо кардан аст. Аз ин хотир тарошидани мӯи сар, кам кардани мӯи сари зан иҷозат нест, агарчанде ки рухсати шавҳаршон ки бошад. Агар шавҳарам иҷозатш диҳад ки мӯи сарта кӯтоҳ кун ё мӯи сарта тарош, барои ман ҳамин маъқул аст, ин ҳаром аст, ӯ бояд итоат накунад. Мо итоати холиқа аз итоати махлуқ ҳамеша бояд муқаддам донем. Ба ин хотир иҷозат нест. Агар ягон беморӣ бошад, ягон дард бошад, майлаш иҷозат аст. Ягон зарару зиёне ҳаст ки барои ҳамун зан ҳамун мӯи сар гӯем зарар оварда истодааст ё бемор шудааст ё тарошиданаш зарурӣ аст, майлаш ислом ҳараҷ надорад, мушкилот надорад. Чӣ миқдориш дар кор аст гирифтан гирад, лекин безарурат иҷозат нест. Ассалому алайкум номлои азиз. Кабге ки дар қафас дорам, озодаш кунам хуб аст ё фурӯшамаш? Бифурӯшиш беҳтар аст. Албатта зарар аз фоидату намефаҳмед. Фурӯшиш 4 сум мешавад, боз дар ҷонат истифодаш бар. Ё забҳш куш, мисол бикушиш, гӯем ҳамин истилоҳи имрӯза қатъӣ. Бихӯр дар ҷони ширинат, иншам фоидаи ҷонит аст. Ё мехӯриш, ё бифурӯш, пулша истифода бар. Кушодашам ки кини ихтиёр дорӣ, ӯ дар ихтиёри одам аст, одам дар ихтиёри ӯ нест. Худо ҳамаи ӯро барои одам офаридааст, одама дар ихтиёри ӯ надодааст. Ба ин хотир додари азиз, он каб дар ихтиёри ту аст. Забҳаш мекунӣ, кушодаш мекунӣ, мехӯриш, ҳамаш кори ту. Ассалому алайкум акай ҳоҷи Мирзо. Сиҳати сари шуморо аз даргоҳи Худованд талабгорам. Аз номи як нафар мухлиси доимии шумо саволе дорам. Хоҳиш мекунам ҳар чӣ бошад тезтар ҷавоб гӯед. Як шиносам ки ӯро бо хубӣ шумо мешиносед, зиндагиашро 4 сол шудааст ки 4 сол шудааст, аммо фарзанддор нашуданд, ки фарзанд доди Худованд аст. Аз ҳамин сабаб бо як фоҳишазан ки соҳиби 2 кӯдак аст ҳамхоба шудааст, ки ӯро ҳатто шавҳараш ҷавоби талоқ надодааст. Никоҳаш номаълум. Аз ҳамон вақте ки бо ин зан ҳамроҳ шудааст, аз ҳама бихабар, ҳатто намозҳояшонро мехонад. Мегӯяд ки ман ҳеҷ кас надорам. 1 моҳ шудааст ки ба хонаашон намеравад. Падар аз фикри ӯ ба фишори хун гирифтор шудааст. Занаш бошад зани муъмину мусалмон, намозҳояшро тарк намекунад. Ҳатто розӣ ҳаст ки ҳар дуро никоҳ кунад, ҳар дуро нигоҳ кунад. Аз шумо боз хоҳиш мекунам ки дар ин бора рӯшноӣ меандохтед, ки шояд аз суханҳои шумо аз роҳҳои бад баргардаду ба хона биёяд ва ин мухлиси доимии шумо мебошад. Ин зан бо роҳи илми кашмирӣ бачаро аз роҳ баровардааст. Ягон табобат дорад ё на? Оё ҳамин чиз вуҷуд дорад? Дуо кунед дар ҳаққи ин оила. Бо эҳтиром, мухлиси доимии шумо. Яъне ин бародар касе бошад, гӯё мухлиси ҳамин масҷиди мо ва шумо, و ما او کس را خوب میشناسیم، نامش اگرچنده که ذکر نکردند، و به خاطر 4 سال صاحب فرزند نشدن، این زنی خود ترک کرده است، دنبال یک زنی رفته است که اون زن حتی که تا حال از شوهرش طلاق نگرفته است و خاندان اولی خود ترک ساخته است و پی همون زنی که صاحب 2 فرزند است دنبال همون است. مقصد و یک نصیحت کنیم که باز رفته یا هر دینها را نگاه و بین کند یا با یک خلاصه بیاید. البته نصیحت ما هم همین است دادر عزیز، زنی 2 کودکدار گرفتن یا 3 کودکدار گرفتن این در اسلام جنایت نیست، در اسلام یگان گناه هم نیست. اگر کدام جوانی که زنی بیوه هم که گیرد، ولی بچه از زن نگرفته، اگر زنی بیوه هم که گیرد این در اسلام گناه نیست برادر عزیز و گرامی. لیکن فقط زن گرفتن با طریق از روی دستورات شرعی باشد، یعنی مادامی که وی اگر شوهرش طلاق نداده باشد وی در نکاح او هست و همخوابه شدن این مرد با این یا نکاح کردن این گونه زن این نکاح نیست و همخوابگیش زنا هست. به این خاطر دادر عزیز اگر آدم نمازخوان باشی کاری کن که عبادتات بیهوده نرود. از همه، از زنم، از فرزندم، از یار و رفیقم، از مال دنیا هم برای تو بهتر این است که پدر تو از تو راضی باشد. وقتی اگر صاحب 4 زنم که باشی، صاحب فرزندهای خوشرو هم که باشی، صاحب دستگاه و دکانم که باشی، پدر و مادر از تو راضی نباشد، نه در دنیا برکت داری نه در آخرت. به این خاطر دادر عزیز از همه بهترین صورت برای تو این است که اول خبرگیری از پدرت کن. هر کاری که پدر و مادر برای تو دستور میدهد امر اونها را اجرا کن، این برای تو بهبودی میارد. دادر عزیز من تو که نمازخوان باشی و همیشه پایبند این مسجد باشی، من برای تو دیگر نصیحت زیاد ندارم، زیرا شکر خدا که ما اطراف این مسئله خیلی صحبت های چند ساله داریم. اگر برای آدم با عقل گفتی همون محمد صاحب ایرانی یک نکته بس است اگر شعور است، ورنه چو چراغ پیش کور است. برای آدم با فهم یک نکته بس است، لیکن آدم نفهمد اگر من تا آخر جمعه را نصیحت کنم مثل یک چراغ در پیش یک آدم نابینا گذاشتن است. به این خاطر برادر عزیز این زنی که طلاق نشده است ایرا ترک بساز، این زنی تو نیست، این مال دیگر کس است. کما تدین و تدان فراموش نکن. حبیب خدا میگوید کدام دروازه را زدین دروازه زده می شود، کدام کسی را چگونه قرض میدهی همون که قرض منتظر شو. زن یک مرده که دیگر را استفاده بردی حتمی زن تا استفاده میبرند. دختر یک آدم دست قپیدی دختر تا حتمی استفاده میبرند. و این خاطر الجزا من جنس العمل است، هر جزا از جنس خود. زنا کردی زنا میکنند، دزدی کردی ما تا دزدی میکنند. و این خاطر دادر عزیز اصلاح شه، رو از پدر و مادرت عذرخواهی کن. با زن همون اولایی که فرزند ندارد، حضرت عیسی فرزند نداشت، حضرت یحیی پیغمبر فرزند نداشت، این عیب نیست. مصلحت کن، میلش یک زنی که باز با نکاح حلال و تازه و مال یگان کس نباشد در نکاح درار مرحمت زندگی کردن بگیر. السلام علیکم داملای محترم، من یک مسلمان دختری معلومات دار می باشم که مرا با سبب سطر داشتنم در یگان مؤسسه دولتی انیقترش مکتب اجازت کار کردن نمی دهند. می دانم که دعوای بسیار فایده ندارد. پدر و مادر و اطرافیان به من برای این عملم پیوسته طعنه و ملامت میزنند، میخواهند که بی سطر و بی سطر به تعلیمگاه روم، لیکن من این را قبول ندارم، چون که برای من اطاعت خالق بی همتا از اطاعت مخلوقش بالاتر است. در خانه نشستن هم برایم دشوار است، زیرا که من علم عالی دارم. میخواهم که مهنت‌های کردم بی نتیجه ماند. از شما خواهش میکنم برای بهبودی من دعا کنید. خداوند این خواهر بازم توفیقش زیاده گرداند و فکر میکنم که از بی‌ستری و بی‌حیایی همون خانه در فرزنداشان تعلیم دهد، این از همه بالاست. میلش معلومات عالی داشتن، خدا خیر دهد، علم داشتی، سواد داشتی که به این فهم این سخن رفتی. و الا بی علم و بی سواد میشدی، هر کس را اگر امر میکرد پرتو روی مالتا مقصد پی دنیا را گیر میپرتافتیش میرفتی. لیکن خدا که توفیق و هدایت داد، انشاءالله اون فرزنداتم تعلیم کن، خودش وای مکتب است، بهترین مکتب است. لیکن هیچ وقت راه ندهین، راه ندهین، هیچ وقت لباستان را گم نکنین. کوشش کنیم ما و شما، ما الحمدلله مسلمانیم، دعوای اسلام داریم. این فرمان الله است، فرمان حبیب اوست. برادر عزیز و گرامی، اگرچند خیلی موضوع وزنینی هست برای گوش کردن بعض شخصیت های بیرون از مسجد ما و شما، مشکل است برای اونها گوش کردن درباره وقتی که یک داملا درباره سطر اگر صحبت کند یا درباره رویمال انداختن صحبت کند، حالانکه این سر به سر به فایده همین جامعه ما و شماست، به فایده دین ما و شماست. این یگان زلال زیانی ندارد. ما کوشش میکنیم، میلش اگرچنده که اونها هم کوشش کنند که اینها باید که بی ستر و بی حیا باشند، ما نیز کوشش کنیم که باید با ستر و با حیا باشند. این مبارزه است، این مقابلیت است. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، خداوند شما را نگهبان باشد. من از شما یک سوال را جواب میپرسم. من در صنف 8 بودم، در کوچه ما یک گروه آدمان روس زبان ها ما را درس میدادند. ما اول نمیدانستیم آنها ما را از دین جدا میکردند، لیکن ما را یک مویسفید از این راه ناحق برگردانید. آنها ما را درباره حضرت عیسی یعنی خریستیانی و ما را هدیه میدادند، پوشاکه میدادند و ما را گفتند که این چیزها حرام هستند. ما حاضر 5 پسر این کار را پرتافته و نماز میخواهیم. آیا ما مسلمان هستیم یا نه؟ الحمدلله شما که از این راه نادرست برگشتین و پایبند باز 5 وقت نماز که شدین، انشاءالله شما الحمدلله مسلمان هستین. لیکن اگر شما همون پایبند همون خریستیان هایی که امروز شما را به هدیه و به لباس و به گویم خوراک تأمین میکنن و شما پایبند اونها میشوین، لن یقبل منه و هو فی الاخرة من الخاسرین. خدا گفت بغیر دین اسلام هیچ دین از شما قبول ندارد. کسی در این دنیا زندگی دارد لیکن غیر دین اسلام دیگر دین پیرو می شود، خداوند گفت تو از جمله زیانکارها در روز قیامت هستی. بغیر دین اسلام هیچ دین در نزد خدا هیچ قدر و شرف و قدر ندارد. یگانه دینی که خدا در قرآن میخواند ان الدین عند الله الاسلام، یگانه دینی که در نزد خدا منزلت و شرف دارد این دین اسلام است. و این خاطر دادر اگر پایبند این میشدی شما گمراه بودیم و از جمله زیانکارها و از جمله اهل دوزخیان در روز قیامت بودیم. هیچ وقت دادرای عزیز پایبند نشوید. ما گذشتیم از همون خوراکه و لباسایی که یک موقت شما را تأمین میکنن و اونها امروز همون مرکزی گوییم که ضعیف بودن ما و شما را فقط در خوراکه یافتند. میدانند که بنده های خدا امروز تن پرور شدند، محتاج پول هستند، محتاج خوراکه هستند، محتاج شرایط هستند. با این شما را گمراه میسازند پایبند دین خودشان و شما زود است که این دنیا را ترک میسازین و در پیش خداوند از جمله زیانکارها میشوید. ما انشاءالله باید همه سختی ها را دادرای عزیز تحمل داشته باشیم، همه سختی ها را، همه مشکلات هایی که داریم تحمل کنیم دادرای عزیز، لیکن دین تان عوض نکنیم. و خدا قسم به آبروترین ناکسترین انسان آن کسی هست که امروز دین اسلام ندارد. به این خاطر شما از جمله آنها نشوید. یک سوال از دهه توگرک آمده بوده است، 500 خواجگی که گفته است ما هیچ داملای نداریم که این سوالها را جواب گویند، از شما میخواهیم. Якум гӯсфанде ки гӯшаш буридагӣ бошад қурбонӣ мешавад ё намешавад? Агар гӯши гӯсфанд куллан буридагӣ бошад намешавад. Аз се як ҳиссаш бошад, ду ҳиссаш ҳам набошад намешавад. Ду ҳиссаш бошад, як ҳиссаш набошад мешавад. Падар духтари панҷсола ё ҳафтсоларо мезанад, мардум мегӯянд ки вай бебахт мешавад. Дуруст аст ё на? На, бебахт намешавад. Ин дурӯғ аст. Яъне духтарҳои панҷсола, ҳафтсола, даҳсола, понздаҳсола агар беодобӣ кардан, нофармонӣ кардан, падару модар ҳуқуқ дорад ки онҳоро одоб диҳад, лекин онҳо бебахт намешаванд. Бахти онҳо дар дасти Аллоҳ аст. Хоҳ бадбахтش мекунад, хоҳ некбахтش мекунад, ина Худо мекунад. Задан, одоб додани падару модар намекунад. Сеюм, талоқ агар дар дасти падар ё модар ё яна ё хоҳар дода шавад, талоқ мешавад ё не? Талоқ фақат дар дасти шавҳар аст. Дар дасти на падар аст, на модар аст, на хоҳар аст, на яна аст, касе набошад. Дар мардуми мо ва шумо одат шудааст, вақте як ҷо сафаракӣ ки шавад, баъд мегӯяд ки ман талоқи ту эй зан дар дасти ҳамин падарам аст ё дар дасти модарам аст. Масалан як ҳамин хел ҳамчун гӯё ки ин як эҳтироми падару модар бошад, лекин ҳеҷ вақт на падар на модар ҳеҷ кас ба ғайри шавҳар зана талоқ дода наметавонад. Чаҳорум, сабти шуморо дар кассета гӯш кардем ки шумо иҷозат додем ки қабристоне ки 40-45 сол мегузарад ҷоиз аст ки болои ӯ хона созед. Як домло аз вахш омад, гуфт 100 сол ки гузарад мазор мазор аст, чикор кунем? Рости бор ман барои шумо далел домло наоварда будам, нагуфтам ки фалон домло мегӯяд. Ман барои шумо далел овардам ки дар китоби Хулосатулфатво, дар китоби Кароҳият омадааст ки ҳавошияи ӯ Маҷмӯатулфатово ҳаст. Омадааст ки 35-40 сол ҳар як қабристоне ки аз охирон мурдаи ӯ мегузарад, шумо ҳуқуқ доред ки болои онҳо иморат кунед. Ин фатво аз китоб аст. Ман барои шумо домлову бобои эшону бобои шайх нагуфтам. Аз ин хотир гӯш кунед, китоб аст, китоб шуморо фатво дода истодааст. Гӯш намекунед, ихтиёр доред. Хоб, Қуръонро монда молу говро ба тагаш мегузаронанд, мумкин аст ё на? Ин ягон маъне надорад. Қуръонам мегузоранд, ба зери Қуръон ба гову чизе ки аз мол асбоб анҷом доранд ба зери ӯ мегузаранд. Чӣ маъне дорад ин? Ҳеҷ маъне надорад ин. Дар рӯзи ҷумъа Қуръон хондан дуруст аст ё на? Бале, ҳар як соат, ҳар як рӯз Қуръон хондан дуруст аст. Барои қуръонхонӣ вақти муайян нест. Хоб, илтимос, ин ҳамаи саволҳоро дар як кассета шумо сабт кунед. Ассалому алайкум домлои азиз. Ман аз як домло дар Душанбе шунидам ки агар риш надошта бошӣ никоҳат нодуруст аст. Оё ин чӣ хел аст? Не, никоҳ дуруст аст, додари азиз. Дар ҳолати никоҳ агар шумо ришам надошта бошед, никоҳ кунед, никоҳи шумо дуруст аст. Ягон шарти никоҳ дар омадагӣ нест ки инсон бояд ки риш дошта бошад. Ба ин хотир дар ҳолати беришӣ ҳам ки агар инсон никоҳ кунад, никоҳаш дуруст аст. Як замон мӯи сарам мегуфтанд, мақсад мӯи сар касе ки дорад никоҳи ӯ дуруст нест. Ҳаки ин чизҳое буд ки гузашт рафт, дигар инҳоро бояд мо пай инҳо нагардем, зеро ҳабиби Худо ман кана лаҳу шаърун фалюкримҳу, касе мӯи сар дорад, мӯи сарша озоду тоза нигаҳ дорад, мӯи сар доштан гуноҳ нест. Ба ин мегуфтанд ки агар мӯи сафеде ки дар ҳолати дар ҳолати мӯи сафедӣ бериш бошад, никоҳаш дуруст намешавад, ана ин дуруст буд. Ин мӯи сафедои мо ҳозир риш надоранд, сол аз 50-60 гузашта риш надоранд. Ана инҳоро агар фатво бароранд ки никоҳаш дуруст намешавад, ман ҷонибдорам. Яки як бача аст, ин оли боз мақсад мактаб мехонад, бо як идорада кор мекунад, як узр дорад охир. Лекин барои мӯйсафедо имрӯз мисол бибинем, мӯйсафедо дар паҳлӯҳотон нишастагӣ, ришо тарошидагӣ ҳастанд. Ҳолон ки зеби мӯйсафед риш аст, зеби мӯйсафед салла аст, зеби мӯйсафед ҷома аст. Ассалому алайкум бобои ҳоҷи Мирзо, бо ҳамин савол ҷавоб гардонед. Ман писари худамро бо розигии падараш ба бефарзанде додам. Ин кори кардаи мо гуноҳ аст. Кӯдак як моҳа буд. Илтимос бо саволи ман ҷавоб гардед. Ӯ васта ба шумо аст. Ин савол додааст ки ман сол як писаре ки як моҳа буд бо ризогии шавҳар ҳамона ба як одами бефарзанд додам. Майлаш, мисол агар ту тоқат дошта бошӣ, ту агар бесабрӣ накунӣ, ту агар ғами ҳамон фарзанд мисол тура бесабр нагардонад, о ки надорад, марҳамат вай гирифт, тарбия кардан мегирад, ягон залале надорад. Фақат ин қадар хабардор кардан дар кор ки ҳамон бача донад ки оқибат боз омада ягон духтари тура дар никоҳи худаш надарорад. Ҳамеша хабардор кардан дар кор ки ҳоли бисёри одамо мегӯянд махфӣ тарбия мекунанд, намегӯянд ки мисол ту фарзанди фалонӣ ҳастӣ. Лекин оянда яке агар омаду як духтари ҳамона агар ба никоҳи худ дарорад, я аллакай медонем чӣ қадар ҳаромӣ дорад, ака хоҳара дар никоҳ медарорад. Ба ин хотир ҳамонша агар ҳамон сирша хабар диҳанд, майлаш дар дасти касе набошад, тарбия кардан гирад дуруст. Фақат одами мусалмон бошад, одами бедина надиҳем. Одами бедин вақте ки агар фарзанди тура гирифт, бурда бединаш мекунад. Фақат одами мусалмона диҳем, боке надорад. Ба номи Худованди бахшанда. Ассалому алайкум домло, ман муддати 2 сол ҳаст ки беморам. Ҳарчанд беморхонаҳо хоб кардам, шифо наёфтам. Ба ман мегӯянд ки дар баданат равғани хук молӣ ва гӯшти саг хӯрӣ соз мешавӣ. Оё ин корҳо раво ҳаст? Дар охир дар ҳаққи ман дуо кунед ки ман мариз ҳастам. Худованд шуморо шифои комилу шифои оҷил насиб кунад. Инналлоҳа лам яҷъал шифоакум. Додарои азиз, шумо яқин донед ки агар кадом табибе набошад, фарқ надорад, кадом табиб кадом рутбае надошта бошад, шуморо агар далолат ба хӯрдани чизи ҳаром кунад, беҳтарин табиб Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам аст ки мегӯяд Худованд шифои шуморо дар он чизе ки ҳаром гардонид нагузоштааст. Ба ин хотир шумо аз моли ҳаром шифо намеёбед. Додарои азиз, ба ин хотир ҳалол кардаҳои Худоро истифода барем. Имрӯз шукри Худоӣ бубин, гӯем табобатхонаҳои мо ва шумо, табибои мо ва шумо чӣ қадар пешрафт доранд. Ба ин хотир шумо рафта дар беморхонаҳо табобат кунед ва ба ин чизҳои ҳаром ҳеҷ вақт овора нашавед ки гунаҳкор мешавед. Иҷозат нест додарои азиз. Фақат иҷозатша дар китобҳои фатово мегӯяд ки ҳама ҳалолҳои Худоро истифода баред. Агар вақти шумо шифо наёфтем, баъдан як табибе ки яқин донад ки дар ҳамин истифодаи ҳамин моли ҳаром одам шифо меёбад, ҳамин ҳолата рухсат медиҳад. Ҳаминам мубоҳ медонад, инам ҳалол намегӯянд, мубоҳ аст мегӯянд. Ҳатто имрӯз баъзе доруҳо ҳам ҳаст, додарои азиз, мегӯянд ки барои ҳал кардан доруҳое вуҷуд доштааст ки дар таркиби ӯ гӯем ки аз хуни хук ва аз равғани хук андохта шуда будааст. Ба ин хотир ҳамон доруҳоро истифода набаред. Шумо пурсед, шумо масъулед ки ҳамон доруҳое ки мегирем пурсед ки дар таркибаш чӣ дорад. Мақсад ҳеҷ дору бе спирт намешавад, спиртро шумо парво накунед. Лекин дар масъалаи гӯшти хук, равғани хук ё аз саг ё аз хирс, аз чизе ки ин дарандаҳои ҳайвон бошад истифода набаред. Ассалому алайкум домлаи азиз. Дар масҷид якчанд нафар ҳозир шуданд. Яке аз онҳо ҳамагӣ аз сураи Фил то сураи Нос медонаду халос. Ин ҳам бошад бетаҷвид. Оё пеш даромадан, яъне имом шудани ин одам мумкин аст? Агар Ҳамин одаме ки аз сураи Фил то сураи Нос аз ёд медонаду таҷвида намедонад, мақсад Қуръона ба тартибаш хонда наметавонад ва қавмша мисли худаш ҳамин хел одами нодон ҳастанд, бесавод ҳастанд. Одами бесаводу беилм ба одами бесавод иқтидо кунад дуруст аст. Дар ҳолати намози шумо дуруст намешавад ки агар унҷа олиме бошаду ва як пеш нагузоред. Ҳозир ҳаст ку мисол одояд олим ай пасш намоз хондиста, бесавод пеш медояд олим ай пасш намоз хондиста. Агар ана ҳамин хел бошад намозтон дуруст намешавад. Лекин агар имом бесавод бошад, қавмам бесавод, бесавод ба бесавод иқтидо кардан гирад дуруст мешавад. Лекин олим аҳли фаҳм ба бесавод иқтидо кунад намозаш дуруст намешавад. Инҷа як гурӯҳ бачаҳо берун як савол доданд ки таъҷилан ҷавоб гӯед. Ассалому алайкум домрои ширин сухан ҳоҷи Мирзо. Ман суханамро зиёд накарда якчанд савол дорем. Мехоҳем ки бо ин саволҳои мо дар ҳамин ҷумъа ҷавоб диҳед ки мо бо шаҳри Русия меравем, ки медонад ки мо дидори шумо ва суҳбатҳои шуморо мебинем ё мешунавем ё на. Худо шуморо ва қавми шуморо нигаҳбон бошад. Савол: дар ҳолати шароит набудан, дар ҳолати ҷанобат, берун хунук, оби гарм нест, чӣ кор кардан лозим? Оке надорад. Вақте шумо дар ҳолати ҷанобат бошед, обҳо хунук бошад, оби гарм набошад ва шумо дар ҳамин хел як мулки ғариб кор мекунед, бо таяммум намозотонро хондан гиред. Ҳатто агар оби гарм набошад, шумо то чанд рӯзе ки набошад, шароит нест, таяммум карда намозро хондан бигир. Оби хунук дар шумо залал дорад, шуморо бемор мекунад, барои шумо Худованд таяммум гуфтагӣ аст. Мақсад як зарб мезанем, таяммум шартош ҳамин аст, яъне расонидани дастон дар ҳамон деволҳое ки дар ҳамон хонае ки ҳастем. Мерасонем, як бор болои рӯйтона маҳз мекашем, як бори дигар дар ҳамон мерасонем, ду даст то оринҷ. Хеле ки дар об шумо мемолем даста, ҳамчунон мемолем ҳар ду дастона, тамом шумо аллакай соҳиби таҳорат ҳастед. Аз ҷанобатам пок шудем ва соҳиби таҳоратам ҳастед. Намозотонро хондан гиред. Хуб, дуюм, дар Россия намози бо ҷамоат хонданро одами босавод, яъне 3-4 сура зиёдтар аз дигар одамон медонад. Мегӯяд ки ман пеш намедароям, ягон касе дигар пеш дарояд. Одами камтар аз ӯ медонистагӣ пеш дарояд мешавад. Масал фарда дорад. Ман ҳозир боз гуфтам, одами бесавод агар пеш даромаду аз пасаш одамҳое бошад ки хатогӣ ӯро гирифтан гиранд, анамун одамҳоро намозошон дуруст намешавад. Лекин касе нафаҳмад ки вай рост мехонад, дурӯғ мехонад, дуруст мехонад, нодуруст мехонад, барои дуруст аст. Дигар савол: дар ҳолати 1.5-2 сол дар Россия истодам, ягон занро никоҳ карда гирӣ намешавад ки бисёр азоб мекашед. Агар шумо гӯед ки рӯза гир, дар ин мулки ғариб намешавад, саломатиятро бой медиҳӣ. Бубахшед домулло, ягон сухани нодуруст гуфта бошам ва дар ҳаққи мо мухлисона дуо кунед ки ба шаҳри дур меравем. Зан гирифтан аз Русия ҷоиз аст барои одами мусалмон, агар зани китобӣ бошад, зане ки бо ҳамон дини худшон боварӣ доранд, бояд дар никоҳ даровардан дуруст аст. Додари азиз, дуруст аст ва ягон гуноҳе надорад. Фақат имрӯз бадбахтиш дар ҳамин аст ки аз рӯи гуфтаҳое ки дар гӯши мо мерасад, вақте ки шумо зани руса мегирем, мо таҳқир намекунем ҳеҷ миллата. Ин таҳқир нест. Фақат дар ҳаёт дидем ки мегӯяд аз дасти бачаҳо паспортҳошонро мегиранд, дигар онҳоро ба сӯи хона омадан намемонанд. Яъне аз имрӯз ки ту шавҳари ман шудӣ, дигар ту падару модару авлоду аҷдодро фаромӯш кун. Агар ин хел бошад, шумо розӣ мешавед, додари азиз, ҳеҷ вақт розӣ мешавед. Ин бисёр беномусӣ ҳаст, бисёр бадбахтӣ ҳаст. Лекин агар ғайри ин, агар кадоми онҳо розӣ шаванд бо хабаргирӣ аз падару модари ту, Бо хабаргирӣ аз авлоду аҷдодот майлаш зан гир, боқӣ надорад. Дар Русия қибла кадом тараф аст? Ба мо сода карда фаҳмонед. Инро дар ҳамон ҷо мефаҳмем, додари азиз. Агар равем, иншоалло, дар Россия ҳам масҷидҳои зиёд, мусалмонҳо дар он ҷо хеле зиёданд, унҷа ҳам хеле ободист. Ба ин хотир шумо дар ҳамон ҷо рафта пурсем, барои шумо албатта баён мекунанд. Лекин надонистем, ҳамин як тараф барои худ қибла гӯин, хондан гиред. Вақте ҳеҷ шахсеро наёфтем, ки шуморо қибла нишон диҳад, ҳамин як тараф барои шумо қибла аст, хондан гирем, дуруст мешавад. Лекин дар ин байн пурсидан гирем. Агар напурсену хонем, намозтон дуруст намешавад. Пурсену агар касе надонад, ана як тарафа барои худ ихтиёр кунед, дуруст мешавад. Ассалому алайкум, бобои ҳоҷи Мирзо, худо шуморо нигаҳ дорад. Аз шумо мепурсам, шумо дар як ҷавоби бародар ва хоҳари исломӣ гуфта будед, ки зани солиҳа дар дасти марди беҷогар, арақнӯш, бангӣ, зинокор зиндагӣ дуруст намешавад, ё ин ки баръакси ҳол, марди солеҳ дар дасти зани беҷогар, пас чӣ мешавад зиндагии пайғамбарон, ҳазрати Нӯҳ, ҳазрати Лут алайҳиссалом, ки дар хонадони онҳо зан ва писари беҷогар буданд, ё зани Фиръавн? Бобои Одам аз хок аст, пас боз ба хок наҷосатҳо пок карда мешавад, пас дуруст аст ё на? Хуб, ин саволҳош будааст. Сеюм, чой аввалро мегӯянд, ки чойкаш худаш нӯшад, ягон асос дорад ё не? Ё ки бо дасти чап додани чой асос дорад ё не? Бале, ин асос дорад. Чой аввалро бояд ки одами чойкаш худаш нӯшад. Не, баръакс, дар ҳадис хондам, ки одами чойкаш охирон худаш менӯшад, ҳеҷ вақт аввали чоя худаш намегирад. Ин дар мардуми мо акс шудааст. Фақат як далел дорам: аввал худаш хӯрад, ки агар зарараш накунад, баъд мардума метиҳанд. Ин инқадар далел, ки ин далел намешавад. Дар ҳадиси Расули Акрам омадааст, ки тақсимкунанда бояд бисёр одил бошад. Масалан, як чойник дар ихтиёри ту аст, 10 нафар чойнӯш аст, ҳамчунон тақсим кардан дар кор, ки дар ҳамаи онҳо расад. Ба ин хотир ҳабиби Худо гуфтанд: аввал чоя ба мардум тақсим кун, охир ки гузошт, баъд худат менӯшӣ. Аксша кунем, ин мувофиқи ҳадис аст, ин мувофиқи савобаш ин аст, худтон аввал нанӯшед. Ва ба дасти рост додани чоям асос дорад, ба хотире ки ҳар як коре ки бо дасти рост аз ҷониби рост мешавад, ин савоб аст. Дигар гуфтааст, спирал мондан дар ислом ҷоиз аст ё ноҷоиз? Мисол, занҳо барои пешгирӣ аз фарзанд мемонанд ё барои пешгирӣ беморӣ, дуруст аст ино, агар бо шарте ки одам хавфи тарбия дорад. Мисол, мегӯяд, ки фарзандон зиёд шудану дигар тарбия карда наметавонанд, аз ӯҳдаи тарбияи онҳо намебарояд. Ба ин хотир, агар мисол бурда занҳоро дар ҳамон, гӯем ки, табобатхона ин гуна пешгирӣ кунанд, дуруст аст, ин ягон залали зиён надорад. Хоб, саволи дигар, ки одам аз хок аст, боз ба хок худшона покиза мекунанд, ин дуруст аст ё не? Дуруст аст, ин боке надорад. Гарчанде одам аз хок ҳам ки офарида шуда бошад, ва дар ягон ҷои Қуръону ҳадис наомадааст, ки бо хок шумо пок насозед, балки акси ин дар Қуръон омадааст, ки шумо мисли дар атрофи ояте, ки дар фарз будани таяммум омадааст, ки шумо худтона пок созем ба хок. Ба ин хотир боке надорад. Ва дигаре, ки мо гуфта бошем, ки зани солиҳа дар дасти марди беҷогарду зинокору арақнӯш нодуруст аст ё акси ин, барои чӣ ин бародар мисол овардааст ҳазрати Нӯҳ, ҳазрати Лут? Масалан, ҳазрати Нӯҳ зане доштанд, ки хиёнаткор буд. Ҳазрати Лут ҳам дар Қуръон мегузарад, ки занаш зани хиёнаткор буд, беҷогард буд. Ё зани Фиръавна бубин, Қуръон ҳикоя мекунад, ки вай Осия ном дошт, зани солиҳа буд, лекин Фиръавн худаш кофиру бадбахт буд. Пас ин чӣ маъно дорад? Мо шояд ки агар гуфта бошемам, ина аз рӯи фақат таълим гуфтагӣ. که همیشه راحت از فرزندهاتان بینید، هیچ وقت شما در غم روبرو نشوید، در این گونه شخصیت ها دخترهاتان ندهید. اینو من به خاطر این گفتم. ولی اگر این گونه شخص ها هم ایمانی به خدا داشته باشند، شما دخترهاتان که دین هم نکاش درست میشود، زندگیش درست میشود، لیکن از او فرزندای خوب به دنیا نمی آید. او زندگی خوبی که تو میخواهی در زندگی او برپا نمیشود. این به خاطر گفتم من. السلام علیکم داملا حاجی مرزا. ما یک گروه جوانان مخلصی دائمی شما از شهر دوشنبه. با سوال ما امروز حتما جواب گویید. سوال: هنگام برگشتن حاجیان از خانه خدا، هنگام پیشواز گرفتن گل دسته میدهند یا پایانداز میپرتایند، ممکن است یا نه؟ باکی ندارد. وقتی این حاجی ها که از سفر آمدن، ما با گل دسته پیشواز گرفتن اونها یا برای اونها یگان پایانداز پرتاخته برای پیشوازی یک حرمت است، این زلال زیان ندارد، یگان گناه هم نیست. وقتی که من نماز بامداد میخوانم در ساعت 6:15 رفیقان من میگوید که درست نیست، برای آنکه من بر وقت به کار میروم. درست است، در 6:15 نماز بامداد تخوانی و از پای کار اگر داشته باشی درست است نماز بامداد. هنگام طهارت کردن یا نماز خواندن از بدنم کیر میبراید، خودم خجالت میشوم. نماز خواندن قبول است یا نه؟ قبول است. خدا شما را شفای کامل دهد. قبول است برادر. این درد است انشاءالله از وجود شما دور میشود. این درد حتی عباره های کتاب فقهی هم آمده است که اگر کیرم از پیش براید طهارتت باقی است، اگر کیرم از قفا براید طهارتت میشکند. به این خاطر اگر شما همیشه این در شما باشد، شما هر یک نماز طهارت کنید، نمازتون خواندن گیرید، نمازتون درست می شود. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم داملا. و همین سوال من جواب گویید. در قشلاق ما اگر کودک اذان دهد یا سوره گوید، زنها میگویند که این کودک کودک سرخور است، یگان کس میمیرد. من میگویم که دروغ است، مرا باور نمیکند. کودکان با این فتواهایشان بی سواد از اسلام شدند و آنها فهمانید که فتاوا را دشمنان اسلام برای تعلیم نکردن کودکان برآوردند. خدا نگهبان شما باشد. از ناحیه فرخار. مقصد ببینید در خانه ما و شما وقتی نماز میخوانیم، کودکای ما و شما میاد در برابر ما و شما، کودک 2 ساله هست یا از او کمتر است یا از او کمی بالاتر است، برابر ما و شما رکوع میکند و سجده کردن میگیرد. این به خدا خوشبختی است، این بسیار برکات است. به همین خاطر است که حبیب خدا گفتن که بعضی از نمازهاتون شما در خانه هاتون خوانید. به خاطر چی؟ به خاطر که اون فرزندت که میبیند تو خم و راست میشوی، یک روز نه یک روز میپرسد و تو در پیش کی رکوع میکنی، تو در پیش کی سجده میکنی، این عبادت تو داری، این کار تو میکنی چی معنی دارد؟ یک روز نه یک روز این فرزند تو را سوال میدهد، یا سوالم که نداد تو میفهمانی که این عملی که من دارم بچم این عبادت خداست که خدا در قرآن و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون گفته است. من عالم جن عالم انس آفریدم تا که مرا عبادت کنند. ما خالق داریم، بچم تو را خدا آفرید، مرم خدا آفرید، مادرتم خدا آفرید، باباتم خدا آفرید و باید ما عبادت کنیم. این بسیار نیکبختی داره برادر عزیز. کوشش کنید که اونها همیشه در پهلوتان باشد، چه دختر بچه ها چه بچه ها. این نیکبختی میارد، بدبختی نمیارد. ولی این دشمنان اسلام میکنن که تا که کودکای ما و شما مثال عادت نکنند و در همین عبادت ها رو برو نشود. السلام علیکم حاجی محترم. ما یک گروه مخلصان شما و ما روشنی اندازه در یک سوال. ما یک گروه رفیقان در نماز 5 وقته و جمعه اشتراک میکنیم. یک رفیقمان در جمعه در صف پیش نشسته با شما با دقت گوش میدهد، لیکن دعاهایی که شما در حالت با قوم میکنید و میگوید این بدعت است و دستش در همین سوال هایی که قبلا ما اینا را گفته بودیم، مثلا در مسجد می نشیند همراه قوم، لیکن وقتی که اگر یک جای دعا کنیم و دعا نمیکنه، میگوید دعای دست جمعی بدعت است، یا در چهرهش دستش نمیمارد، میگه ممکن نیست. بیاید شما ما را گوش کنید، اونها را گوش نکنید. برادر عزیز، هرچی اونا میگویند گفتن گیرن. آخر شما اگر سوال بر من داده باشید، مراجعتی بر من دارید، از من میخواهید که فتوا گیری، من برای تو میگویم که دعای دست جمعی سنت است. شما دست جمعی دعا کنید، دستاتون در رویهاتون مالید، اینم سنت است. دعای دست جمعی برای دعای دست جمعیش همین است برادر عزیز، که ما و شما یک جایه وقتی دست میبرداریم دعا میکنیم، همین هم میگم بدعت. این بدعت نیست بلکه سنت است. به این خاطر حتی همین بین خودش بسیار یک معنی خوب دارد، دست جمعی، همین یک جمعیت، یک دست جمعی ما و شما چی فایده کلان دارد. همگی ما و شما وقتی که آمین میگیم، وقتی دعا میکنیم، من از بین به سوره بقره میرسیم. خدا در سوره بقره میگوید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فاذکرونی اذکرکم. بین خداوند میگوید ذکر کنید مرا ای بندگان من. شکل جمع استفاده میشود، اذکرکم، یاد میکنم شما را. شما همگی مرا یاد کنین، من شما را یاد میکنم. اینم دلالت به دعای دست جمعی دارد. یا ببین حدیث والله اعلم مسلم است، لا یقعد قوم، ببینید لا یقعد قوم یذکرون الله عز وجل. حبیب خدا گفت وقتی قوم جمع میشوند و یک جای خدا را یاد میکنند، الا حفتهم الملائکه و غشیتهم الرحمه و نزلت علیهم السکینه و ذکرهم الله فی من عنده. اینم حدیث صحیح است، والله اعلم یا مسلم از یا ترمذی روایت کرده است. حبیب خدا میگه وقتی قوم جمع میشوند و یک جای دست میبردارند و دعای به سوی خدا میکنند، این زمان ملائکه های رحمت شما را فرا میگیرند، رحمت الهی از بالای سر شما میریزد، در دلهای شما آرامش پیدا میشود و نام شما را خداوند در نزد ملائکه هاش میگیرد. اینجا قوم ذکر شده است. به این خاطر انشاءالله شما برادران عزیز دعا کنید. در روحاتان مالیدن هم در سنن ترمذی آمده است، اگر چنده که سعید ثابت خدا رحمتش کند در فقه السنه، در کتاب فقه السنه در باب دعا، این خیلی عالم برجسته است، خیلی آدم برجسته است، کتاب دارد. امروز عالم اسلام کتاب فقه السنه سعید سابق میخواند. اون کس میگوید که مالیدن در روی اگرچنده که از طرقهای ضعیف روایت شده است، لیکن با سبب آن که زیاد روایت شده است این حدیث حکم حسن دارد. مقصد این حدیث حدیث حسن است، شما معامله کنید درست است، باکی ندارد. برای همین دادرای عزیز شما حق ندارید که هر چیزی رو که از پیش خودتان بدعت گفتن گیرید. بدعت انسان را به ضلالت میبرد، صاحب ضلالت در دوزخ است. پس شما کمتر فکر کنید که یک گروهی که خدا را دعا میکنند شما میگوید که شما در دوزخ هستید. اختلاف حاجت نیست دادر عزیز، پراکندگی حاجت نیست. ما شکر خدا امروز در پیش ما کتابی بسیار داریم. برادر عزیز هر چیزی که شما را آزار میدهد ما در مراجعت کنیم، من برای شما با دلیل هایی که در کتاب ها هست. همین کتاب های ما هم کتاب های همونهاست، کتاب های اونها هم کتاب های ماست. فقط فرق در همین شاید باشد که اکنون چخیل از سالی آدم نو اگر یکی با یگان کتاب و یگان حدیث روبرو شود درا برای خودش نشان دادن، بعد هر چی که خواهد گفتن میگیرد. امروز بهترین رویه در تاجیکستان ما و شما دادر عزیز، اولا دین اسلام و پیرو شدن از مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه است. هیچ تفریقه و هیچ اختلاف انشاءالله بین ما و شما نمی شود. خدا رحمت کنه حضرت امام ابو حنیفه را، چی مبارزه های در راه اسلام بردند، چی ҷонфидоиҳое ба Худо қасам дар ин дини мубини ислом карданд. Хуб, ассалому алайкум домулло, бо ин саволҳои ман ҷавоб медодед. Дар манзил гоҳ ҳайвон чаронидан ё ки алафи онро истифода бурдан дуруст нест, додари азиз. Яъне касе дар манзилгоҳ ҳайвон, инро дар китоби фатовои хулоса ҳам мегӯяд, ки шири ҳамон гове ки аз манзил мечарад шираш ҳаром аст, шири вая истифода бурдан ҳаром аст. Хуб, ё ин ки алафи вая, алафи ваям оварда истифода бурданам ҳаром аст, то агар хушк нашавад. Хушк шавад, баъдан оварда истифода бурданаш дуруст аст. Хуб, гӯштҳои бозор ё магазин хӯрдан дуруст аст ё на? Махсус гӯшти мурғ акарачка дуруст аст, додари азиз. Яъне гӯштҳое ки дар бозори мо шумо фурӯхта мешаванд ҳалол ҳастанд, чӣ гӯшти гӯсфанд бошад, чӣ гӯшти гов бошад. Алҳамдулиллоҳ, ҳамаш фарзандои мо шумо ҳастанд, ҳамаи онҳо алҳамдулиллоҳ пойбанди ибодати Худо ҳастанд. Ва ин акарачкаҳое ки ҳаст, агарчи имрӯз баъзе ихтилофҳо ва кашмокашиҳо ҳам атрофаш ҳаст, ина ман ба шумо ҳавола мекунам ки агар шубҳа дорӣ ихтиёр тарк кун, лекин шубҳа надорӣ хӯрдан бигир, дуруст аст, ҳатто агар аз Россия ҳам ки омада бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бобои ҳоҷӣ, чӣ ки шумо дар ҳаққи тамоми мардуми мусалмон дуо мекунед, мо низ дар ҳаққи шумо ба даргоҳи Худованди мутаол дуо мекунам ки шумо низ солиму бардам ва илми шумо зиёда бошад, то ин ки насиҳатҳои шумо дар зиндагии раҳнамо ва дар ҷумҳурӣ барои пешрафти ҷомеаи навини мо як такони бисёр пешраванд ҳаст. Хоҳиши ман ин ки мехоҳам ҳама якҷоя дуо кунем. Аввалан ҷумҳурии мо обод, аз фасодиҳо тоза шавад. Дуюм, дар ҳаққи тамоми мусалмонҳои дунё дуо кунед ки тавфиқи онҳоро Худо зиёд гардонад ва ҳамаи моҳоро насиби фарзанди солиҳу ва мусалмони ҳақиқӣ насиб гардонад. Сарбаланд бошед акаи ҳоҷӣ. Ва як маблағам аз ноҳияи Мубинобод будааст, барои ободии масҷид равон карданд ва гуфтанд ки худ дар ҳаққи ҷумҳурию ободиву тинҷиву то аз фисқу фасодҳо тоза шудани ин ҷумҳурӣ ва барои фарзандҳои солиму солеҳ дуо кунед. Ҳамеша мо дуо мекунем ки Худованд дар ин ҷумҳурии мо ҳамеша тинҷиву оромӣ ҳукмфармо бошад ва Худо ҳамаи ин ихтилофҳое ки имрӯз дар байни мо ва шумо аз Худо дур созад. Худованд ҳеҷ гоҳ нагузорад ки дар байни мо ва шумо барои як масъалаи ҷузъие ки имрӯз мебинем мавриди кашмокаш мешавад, Худованд ояндаи ина ба хайр гардонад. Бисёри бародаро имрӯз камтар саростима ҳастанд ё намедонам ба чӣ хотир бошад, баъзе масъалаҳои ҷузъие ки дар инҷа саволҳо ҳаст, рости бор ба Худо ман намехоҳам. Саволҳои зиёд ҳаст дар боби чӣ омини баланд, чӣ дар боби рафъи ядайн, чӣ дар болои сина гузоштан. Ман инҳоро ҷавоб нагардонда истодам, лекин шикоят зиёд аст. Фақат ҳамин қадар мегӯм, додарои азиз, ман дар ягон ҳадис надидам ки омини баланд ай омини паст афзал бошад. Надидам ба Худо. Нест ҳамин хел ҳадисе ки омини баланд аз омини паст афзал, нест ҳамин хел ҳадис. Ё омине бошад ки гӯем ки, ё ҳадисе бошад ки таъкид омада бошад ки умматони ман ҳамеша омини баланд гӯем, таъкидам наомадааст. Ба ин хотир алҳамдулиллоҳ он чизе ки дорем ҳамчун рафтан гирем. Шумо ақидаҳотонро саҳеҳ дуруст кунед, ихлоси ба Худо бандед, ҳамагӣ кору бортонро аз Худо бубинед. Аз баъзе ҳамин ширкиётҳою ва хурофотҳои вазнине ки ман барои шумо гуфта будам ва оянда ҳам мегӯям, зинда бошам агар аз ҳамино шумо даст кашед, пушт гардонед, иншоаллоҳ ин масъалаҳои ҷузъӣ ҳастанд ки шумо тамоман ба ино таваҷҷӯҳ надошта бошед, қабулам надошта бошед, гунаҳгор намешем, додарои азиз. Ба номи Худованди бахшанда ва меҳрубон ва ниҳоят бораҳм. Ассалому алайкум акаи ҳоҷи Мирзо. Ман аз шумо хоҳиш ва илтимос дорам, бо ин саволи ман дар ҳамин ҷумъа ҷавоб гӯед. Суми ушри заминро дар масҷид сарф кардан мумкин аст ё на? Ва аз шумо хоҳиш дорам дар ҳаққи модари мо дуои хайр кунед то ки вай намозхон шавад. Худои модарам Пойбанди намозу ибодати Худо гардонаду, лекин замини пули ушри замина дар масҷид надодан беҳтар аст. Дар азиз, шумо ина дар одамои ҳамун муҳтоҷу мискину авлоду аҷдодҳое ки дорем, ҳамонда бурда таслим кунем, ин барои шумо афзал ва беҳтар аст. Ва охиру даъвона ан алҳамдулиллаҳи роббил оламин.